салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Духтаракои азиз, бисёр хоҳиш карда будед ки боз ҳам паплин нишон диҳед. Марҳамат, инами паплинои 180 сомонамона распродажа кардем, санги зиёд, неки аз дута боло гирен ба 140 сомонӣ метиҳем. Ятара равон намекунем. Марҳамат, ина иҷада иям ҳам хеле санги зиёдай 140 сомон. То охири навора тамошо кунен. Иҷада бо паплинои 100 сомонаям ҳастай. Ина бинед, и сангои зиёдай ҳамаш 140 сомонай. Сангои зиёд бинед чӣ хамилёнай, беҳад фасонай. Сифатҳои материалҳои муро аллакай хутон медонед ки чӣ качествои нағз дора. Мана ҳозир бо як нусхаи адрасира нишон метиҳем тона. Марҳамат, инами нусхаям хушучай дидед, ҳозир ҳама аз амино гирифтестай. Иям сангш бисёрай, нархаш 140 сомонай. Мана аз ду либос боло гирен, мисол ята 100 сима гирен, ята 140 сима духтарако ба равонтон кунем. Ана игла бисёр гирифтан, унаворда тамом шид. Ина бо овардем духтаро барои шумо. Метавонед дархост кунед. Сангоира бинед чӣ бисёрай, беҳад фасонан. Ино чӣ хеле гуфтам 180 сима паплино будан. ҳозир шумо дар распродажа штагай. Ана мирам навораи пештараки мара бинед 180 сомон буд. ҳозир боша иям ҳамхе. Материалш доингай ду ранги хушрӯ дора. 140 сомонӣ штагай. Ина сирхаша набад иш малиновияй. Ина духтаро иёрам ам 140 сомонӣ. Доинг хушрӯвай бурд мекунен духтаро. Ана иёям қимат будан 140 сомонӣ кам намедодем. ҳозир 180 кам намедодем. ҳозир 140 сомонӣ штагай. Мана сангои зиёд дора. Корейский паплин ном дора. Аз ин ду рангай. Мана се ранга. Аз ин се рангай. Ба духтарако бо адраси мепурсанд ҳозир бисёр. Ина духтаракои хушрӯ адраси сангои зиёд задем. Мана метавонен дархост кунед. Чанд ранг дора. Иноям ам 140 сомонай. 140 сомонам. 140 сомонай. Лекин агар я ранг интихоб кунан ягон касакас хати контакт чӣ рангакои хушрӯ дора. Инамино ҳамаш духтарако 140 сомонӣ. Мана сангошон хамелён, рангошон беҳад рангои хушрӯ. Ман я навор доштам 100 сомаш, уҷа сангош кам буд. Ана ҳозир атласики ҳозир баяй серталабай санги зиёд задагием. Мана духтарако аз ин нусхаҳоям ҳастай. Метавонен ки дархост кунен. Як либосаш 140 сомон. Ана кун сар мешава. Паплинои 100 сомонамон духтаро. Иноям айди либос боло равон мекунем. шумо метавонен ки якта 140 сима гиред, якта 100 сима. хулос ки ами аз дута боло боша. И тараф ҳамаш аллакай 100 сомонай. Качествои паплин а 140 сима тамоман фарқ намекуна. Фақат ки санги камака камтарай нисбат ба у санги 140 сима. Ина иша бинен чӣ хушрӯ. И рамашкара мегиранд духтаро, мепурсанд фақат. Баъд ана ира хушрӯ мегиранд. Ҳамино ҳамаш 100 сомонӣ духтаракои ма. Кадомаш маъқултон мешава скриншот карда мада партоен, мо доставкатон мекунем. Ина ишам ранги фасонакай. Аз унам хушрӯ харида будан. Ина гили нави дига ки дар видео мози набуд, ина мияй. Мана марҳамат 100 сомон. Хулас ҳамаи ҳамино борои имрӯзаи мояи распродажамон. Ина иглам хушрӯ мегиранд. Иям 100 сомонай духтарако. Ина миглам нағз мегиранд. Ина духтаро ҳастай. Метавонен дархост кунен. Баъд анаминам гили хушрӯвай. ҳамаи ҳамино 100 сомона духтарако. Аями бисёрай аз ами мепурсанд. Инами фиолетовиҳо. И кам мондагия яда се либос аст. духтарако ам фиолетовира бисёр мепурсен гулкалон. Ина яда се либос бромадай аст даруни боро. Метавонед дархост кунед. Аймо сифати хуб шай. И ҳозир як гала сифат бромадагия. Неким аймо аму бори аввале ки бромадагӣ буд 180 сомон буд. Аз аму сифатай. Ина 100 сомон. хулас чизе ки дида истодаен 100 сомонияй.